Бардор омада салом алейкум. Ман ҳаракат карда истам ки канал ғайбаттиҷӣ нашава, ответ чапак нашава, мусурка канал нашава ва барои кор бояд ки шумоам самихтона бигзорен то ки ҳамихели нашава. Яъне ки чӣ кор метавона рух бида ки канал мусурка канал шава. Агар ки видеои нормалира одамо тамошо накунанд. Ҳамаш дасти хитон дай бардоро. Я бор нигоҳ кунед видеои охиронгира, яъне дина партофтагира нигоҳ мекунед, просмотроша мегӯи во аз гирия кунам. Хайма грияша гаранти додатон наметонам, неки то што ки да у мавзӯ дига видео намешава, иша гарантитон метавонам. Ва дига барои чӣ хотир? Барои хотире ки тамошош намекунам. Тамошо ки накунам, уже меҳнати кардаги мо барбод мешава мақсад. Бале ман медонам ки агар ҳозир ответ ба фалонӣ боша, ғайбати ягон каси дига боша, просто на монтаж, на ҳеҷ, просто ҳам камера гирён кунӣ билақӣ просмотр мегирад. Но и качествени чӣ ҳисоб намешава ва мара хидмам намефароихе кунам. Барои ҳамин биёя хел мекунем, ҳам видео нормалӣ кунем, ҳам просмотр нормалӣ бигирем. Ҳар яки шумо бародаро ба ғайр аз оне ки бо тамошо мекунед, бигирем поделитсаш кунем ки ҷойде ки ҳастем. Тамом. Ҳамин хеле метавонем каналас пасанд кунем. Ва видеои имрӯзаам пад заказай дар бораи Чернобыл. Мо метавонем ки баъди қисмаш дуюм қисмша кунем, сеюм қисмша кунем. Ҳамин хеле рафтаам бигирем. Фақат дар як ҳолат, дар ҳамон ҳолате ки агар иш просмотри соз бигира. Нагира агар дуюм, сеюм, чорум қисмаш бо вообще интереснитар мешава, у неки намекунемша. Барои чӣ намекунем? Агар иша тамошо накунанд, агар ишам ранги видео динагӣ шава, далчиша намекунем. Ҳамаш дасти шумо дай бародаро, рафтем. касе ки ба Америка рафтани номере ки дар рӯи экран мебинед, метавонам ба шумо кӯмак барасонам барои тақ кардани документҳоятон барои гирифтани виза ва беташвиш бародаро. Мо бо ҳамроҳи ҳамин компания як маслиҳат кардагем ки якҷоя эфир мегзаронем. Чӣ саволе ки шумо дорен оиди Америка, оиди документация ва дига корош, метавонед дар прямой эфир саволтона битен ва бародаро ҷавоб мегардоранд. Эфир 28 числа дар канали SM Шарипов баргузор мегардад. Агар касе ки талабгори ҳамин кор бошад, дар комментария бинависен. Ма дар сообщество соатша муайян мекунем кадом соат мегзарад. Бе ягон фанду фребай бародари тоҷикои хидмонай бисёр савол метани бародарда дар бораи оне ки зарплата, мисол дига чизош. Путу ҳак мегум бародаро зарплаташ по сравнению зарплатаи Россия 10 баробар зиёд аст ва забони англисӣ донистанаш шарт ва зарур нест. Барое ки ҳаста компаниёи ки российские ки мисол метавонӣ ба забони русӣ гап занӣ. Бале агар забони англисиро бидонӣ бо кор осонтарак не ки беон кор карда мешавад. Ва консултацияш платная бародаро у қадар суми зиёд нест, фақат ба чӣ хотир кардагиам, ба хотири пешгирии зангои беҳуда. Ссилка ки дар комментария видео закрепит кардагиам барои чӣ? Агар ту угадат карда бутонӣ кадом ҷанговар дар ҷанги пешистодаш ё кадом дастаи бозингар ғолиб мешавад, ё ин ки мисол Ҳабиб Нурмагомедов бо Тони Фергюсон контракт имзо карданд. Метавонӣ угадат кунӣ кадом ям ғолиб мебурад? Бале, медонам ки метавонӣ. Ту метавонӣ дар бурди ҳам ё сум кор кунӣ. Барои кор кардан ссилка ки дар комментария видео закрепит кардагиам метавонӣ бигзаи регистратсия кунӣ ва узша хид медонӣ. Хиди таркиш 2.5 сония давом кардагия, не ки оқибати таркиш натиҷаи 2.5 сол метавона ки аёди одамо нарава. аввале ки дар электростансияи Чернобыл рух додагия, ҳар як шахсда дахл дорад, даже одамое ки дар ҳамуҷа набуданд. Чӣ гуна? Оз мефаҳмед. In хел киштора одамизод бо реактор ягон вақт дидагӣ нестае. яъне ки душмана ҳам мешидида ва ҳам не. Натиҷа харобӣ ва зарари радиатсионӣ. Дараҷаи облучениро сразу фаҳмида намешид ки то чӣ андоза сахтай ва кай бояд ки хитаёҷа дур кунӣ. 30 нафар бригадаи пожарниҳое ки якм ба вуҷуд омаданд, мубориза мебурданд бо оташ бе ягон махсус костюме ки ҳифз мекунад аями хел облученӣ. во тамоман тасаввур карда наметонистанд ки куҷо омадиянд. фикр мекарданд ки и просто як пожари оддия ва тонна оба дар болои алове ки ба алови оддӣ монанд набуд ҳаранга мепошиданд. яъне ки баъдан бечораҳо мефаҳманд аз суханои одамое ки дар ҳамҷо кор мекарданд ки гап дар куҷое. тонна оби ки дар алов пошидагӣ буданд, албатта ҳамаё дар замин буд ва и бечораҳо тозонушона дар дуруни ҳамин обе буданд ки радиоактивни буд. бигем хитшон дар хитшон қабқон карданд. не ки чӣ хеле ки боша ҳамин команда ягон кас ақиб баргаштагӣ нестай, яъне гирифтагӣ нестай. ду касаш ҳамун шаб мемирад, мондагиёш дар муддати як чанд моҳ мемирад. 31 сол айбайн мегзара. охирои соли 2017 дар Википедия менависанд официална шумораи одамое ки дар уҷа ба ҳалокат расидагиянд. 31 одам. шумо бовар мекунед ба ҳамин? официална гуфта маънои ура надорад бародаро ки рост аст. яъне ки дараҷа официална кира мондагиян ҳамон одамое ки якум омада радиатсия гирифтан ва дар онҷо ба ҳалокат расиданд. не ки
аз зарари облучени якчанд ҳазор одамо мурдагиай, якчанд даҳҳазора одамои дига зарар гирифтагианд, касалиҳои вазмин шудагианд. Садҳо ҳазор одамои дига ба организми худшон, ба генаи худшон и касала мегзаронанд дар писарову набераҳои худшон. Мешавад ки осебдида 31 нафар ҳисоб кунем. ман фикр мекунам не. шумо чӣ метавонед дар комментария нависед. ҷумъа 25 апрели соли 1986 барои 43000 истиқоматкунандаҳои яке аз шаҳрҳои Украина и рӯзи оддӣ буд. Во мегаштанд, сайругашт мекарданд ва дар бораи ягон чӣ наметавонистанд фикр кунанд ки ягон чизи бад ҳозир метавона рух буда. Биёем бародаро камтарак официально гап мезанем ки яъне ки официально дар ин бора чӣ мега. Куҷоида ки ҳозир агар шумо ҳамин информатсияро букавен, гапи официально шай, гапи не ки одамо нақл кардаgan, гапи не, просто чизе ки давлат ҳисоб кард ки выгодно ҳамин хел маълумот додан. Ҳамон маълумот официально ҳисоб карда мешавад. Асли воқеа чиай? Метавонад ки тағйир дошта боша асли воқеа. Ҳозир сар мекунем ай официальни версияш. Дар расстоянии 3 километр аз шаҳри Пригод як атомни электростансия ҷойгирад ба номи Лелин, ки дар он ҷой ҳар рӯз якчанд ҳазор одам мераванд барои кор. Агар хеле ҳисоб кунем бародаро, реакторо ё бомба нестанд, просто так наметарканд. Не ки дар ин ҳолат хатогии як одам мешавад ва шоми 25 ба 26 апрел планови эксперимент гузаронда мешавад. Мақсади эксперимент ҳамин буд ки буфаҳмем чӣ қадар энергия метавона реактор истеҳсол кунад дар ҳолати манъ кардани ҳолати садамавии реактор. Соати 1:46 дақиқаву 37 сонияи шаб дар чорум блок таркиш ба вуқӯъ меояд. Аз ҳамада безебӣ шамиае ки сабаби аниқи ҳамура ки ба чӣ хотир кафиди блок бози уже ҳеҷ ка гуфта наметавонад. Таркиши дар Чернобыл рух дода натиҷаи беаҳамиятии одамизод ба ҳисоб меравад. Тамом. ин гапо официальная гап дар ин ҷое ки дар СССР яъне ки ҳозир наоборот беаҳамиятӣ мекунанд нисбати чизо. як хел хонаҳода агар дар хумон навебиям, дар хона ягон деревниҳои Россияда ҳатто холодильникҳо ҳаста, ҳамон вақти то ҳозир кор мекунад. ҳозир боварӣ доранд ки холодильник 5 сол кор кунад. бо дар ин ҷо гапае ки ин эксперимент пешакӣ нақша қадӣ буд, тайёрӣ дидагӣ буданд, медонистанд ки чӣ кор кардаистанд, яъне ки дар чӣ маворид метавонанд ки беаҳамиятӣ кунанд. чизе ки пешакӣ нақша, чизе ки пешакӣ тайёрӣ дидагиянд. ҳамин гап ҳастае ки стансияро саростима сохтагиянд ва бисёр ашибҳо рух додагиянд дар сохтани ҳамун. ман шуморо намедонам бародаро, мара просто боварим намеяд ки дар Советский Союз касе ягон чиза беаҳамиятӣ куна, мисол китайский вариант меган химондозӣ агарам хеле кунаша, яъне ки мебелои советский то ҳозир скрипит намекуна, а атомни стансияро безеб сохтана. агар ба документҳо нигоҳ кунем, яъне документҳое ки 2 сол баъди воқеа пайдо шуданд, дар онҷо гуфтагие ки баъди сохта ба истифода додани ҳамин стансия бисёр сигналҳо аз ошибкаву хатогиҳои ин стансия маълум шудагӣ буд. яъне ки получается шумо медонистем ки ошибка дораву медонистем ки ҳамин хел кор рух мета, бо кор кардана давом додем. чӣ ба субҳи 26 апрел ҳама бедор мешава ва аз паси кору бор, аз паси зиндагӣ шуд. албатта ки дар расстоянии 3 километр аз ин одамо чӣ воқеа рух додагия ҳеҷ ка намедонад. фақат ҳамин гап хабар мешунаванд ки дар стансия пожар рух дода ва як чанд нафар одам мурда. Тамом. конкретно чӣ гап шудагия то ҳозир маълум нест. доғои сафеде ки шумо дар ин расмот дидистен, ин натиҷаи радиатсия. шаҳрвандон ҳайрон мешаванд ки дар шаҳри во солдатҳо чӣ кор мекунанд, вроде ягон ҷанг панг нест. ва савол ба меомияд ки чӣ ба уво бардоро фикр кунен, як бор защитни маска доранд, зидди газа, зидди ҳамин чизои токсинӣ. ва вақте ки халқ айво мепурсад чӣ гапай, уво ҷавоб намегардонад. як бор думад кунен, дар воздух радиатсия гаштаистае ва инё маска қатъиян то ки зарар набинанд. дар бораи халқ кӣ фикр мекунад? халқ наметавонад талаб кунад, халқ наметавонад ки защитни экипировка пуша. барои чӣ? барое ки намедонад. оне ки шумо медонед. дар нуки забон ва дар дандон ҳиссиёте буд ки яъне бӯи оҳан ҳис карда мешид, гӯё ки чизи оҳанӣ. вақте ки шумо ягон чизи оҳаниро мебирен ҳамин хел маза. ман медонам ки
радиация бемаззаву бебуай не ки все таки чизе ҳис карда мешид. А баъдам фаҳмидем ки таъсири радиатсия. Вақте ки кӯдакҳо дар боғчаҳо бозӣ кардаистанд, якум бор уровни радиатсияро месанҷанд. 12 микрорентген буд. Субҳи ҳамаи рӯз уровни радиатсия 15000 маротиба зиёд буд, ай норма. Ва шоми ҳамун рӯз мешавад 600,000 маротиба зиёд, ай норма. Барои муқоиса, организми одам метавонад ки 2 рентген уровни радиатсия дар як сол бигира ва безарар мона. Дар ин ҷо боша уже дар рӯзи якумаш 50,000 маротиба ай норма зиёд одамо облучени радиатсия гирифтанд. Баъди 20 соат ай байн гузаштан ҳар як соат уровни радиатсия зиёд ва зиёд шудан мегирад. яъне ки ҳамон вақте ҳастад ки дар тирезаҳоро маҳкам кунӣ ва дар хона таблеткаҳои йодӣ бихӯрӣ, то ки уровни радиатсияро организм камтар кунӣ. ҳозир бисёриём фикр кунанд ки мумкин хай бале ҳамаро маҳкам мекунанд, ай хона намебароянд, таблеткаи йодӣ мехӯранд ё ки ягон кас мегиреза ягон ҷои дига меравад. одамо ақл доранд ку дар уровни дар ҷое ки радиоактивия наместа. Бародаро даҳшаташ дар ҳамин ки одамо намедонистанд ира фақат военё медонистанд ва чӣ бо одаморо намегуфтанд, барое ки и засекретчина буд, карочи махфӣ буд. бояд ира халқ намегуфтанд. магари даҳшат нест? танҳо баъди 36 соат ҳамаро эвакуировать мекунанд, тамоми шаҳра. чӣ фикр доред шумо, ягон смисл дорад баъди қасоат эвакуировать кардани халқ? вақте эвакуировать мекунанд шаҳра, аз 1000 та зиёд автобус ба шаҳр меояд. яъне ки эвакуировать кардан шаҳра сразу 1000 автобус зиёд меояд. ягон чӣ шумо да гуфта наметавонам? бале, нақша қатъӣ буд. 6 та нажзат кардан айбайн 36 соат гузашт. бале, пешакиҳо тайёр дидан, не ки одаморо хабар накарданд. чӣ ба? барое ки аз раҳ бераҳа кунӣ 43000 одама. вақте ки бугӯи ҳама тартуб мешавад ку истиқоматкунандаҳои шаҳра 2 соатӣ вақт доданд ки чизи лозиматонро ҷамъ кунен ва дар пеши домтон интизор шавен автобуса. дар муддати 3.5 соат тамоми истиқоматкунандаҳои ҳамин шаҳрро эвакуировать карданд, яъне ки ай шаҳр бароварданшон. получается ҳамин корро дар 3.5 соат карда мешид. чӣ ба ин қадар муддат интизор шудан аз як шабонарӯз зиёд ва организми ӯро иҷоза доданд ки қадар уровни радиатсия қабул кунад. ва ӯро гуфтанд ки дар муддати 3 рӯз мебуроен. 3 рӯз мебуроен, мо шаҳрро ай таъсири радиатсия тоза мекунем ва шумо обратно мегардед миен. албатта дар ин хел ҳолат одамо чӣ кор мекунанд? бале бардор, угарат кардем. бисёр чизҳои худшона намегиранд. барои чӣ? хайр 3 рӯз мерем мегардем мием. мегардим мием. гап дар ин ҷое ки ягон каси ӯ ба хонаҳои худшон, ба квартираҳои худшон ҳеҷ вақт ё бар намегарданд. гап сари ое ки истиқоматкунандаҳои ҳамин шаҳр организмшон ҳамин қадар таъсири радиатсия гирифтагӣ буд ки ҳамин гуна тағйирот дар хуни ӯ ворид шидагӣ буд ва организми ӯ метавонист ки касалиҳои марговари рак ба вуҷуд биёрад. худкушӣ карданд ё ин ки ба ҳамин дараҷара беаҳамият буданд? не, ин ҷо гапае ки дар ҳама ҷо авариё шидагиае. дар америка шидагиае, дар дигар ҷои шидагиае. американсон пинҳон мекарданд ва мо ҳам. албатта ки ба ин дараҷа калон набуд. хай мо гуфтанд пинҳон кардан, хай авария сухтор. ва мо ҳатто фикр мекардем ки дар май ё ва дар июн аллакай реактор ба кор медарояд. ва дар ин вақт чанги радиоактивӣ бо абр тақсим мешавад то 1000 километрро ба тамоми ҷаҳон. дар бисёр ҷоҳо уровни радиатсия бисёр мешид. ӯ кишварҳо намедонистанд ки чӣ ба дар ҷои ӯ уровни радиатсия як ябора зиёд шудааст. ки бале ӯ метавонистанд фикр кунанд ки дар куҷои аварияи радиоактивии серьёзни шидагиае. не ки намедонистанд ки дар куҷо. то 3 рӯза пинҳон мекунанд аз тамоми ҷо ҳодисаи рухдодагиар. танҳо дар 4-ум рӯз дар газета хабар мебурад дар бораи ҳодиса ва як чанд калима дар бораи таъсири бади радиатсия меган. ва танҳо дар 18-ум рӯзи ҳодиса Горбачёв муроҷиат мекунад ба халқ ба воситаи телевизион ва радио. зур респект. 18 рӯз амрико ба воситаи спутник метавонанд ҷои таркиша муайян кунанд. вале американсо аллакай дарак доранд, яъне ки ё бошанд барои кишвари худшон информатсияро пинҳон мекунанд. дар таги реактори вайрона 1200 тонна маводои радиоактивӣ давом метавонанд сӯхтананд ва албатта ба осмон пахш мекунанд заҳри радиоактивиро. зуд
оташа хомӯш кардан накурай. Вертолётҳоро даъват мекунанд, ки аз дуруни ӯво солдатҳо бе ягон экипировка, яъне ки бе ягон формаи муҳофизат мекардагӣ аз радиатсия, қобчаҳои 80 килограммаи қума ба дуруни оташ мепартоянд. Яъне ки умед ҳамин буд, ки як чанд тонна қума дар болои алов мепартоем ва дар натиҷа мо метавонем ки оташа хомӯш кунем. Дар 2 рӯз 410 парвози вертолётӣ мешавад. уровни радиатсия 10 маротиба ҳоло ҳам зиёдтар аз норма не, аз уровни марговарӣ. баъзе лётчикҳо дар як рӯз то 30 та парвоз мекарданд. баъди ҳар як парвоз мешӯри дилшон мепартофтанд. Не ки истодан дар кор нест. партофтестай чӣ кор кардести накардести, истодан дар кор нест. Якум симптомое ки метавона одам бифаҳма агар ки таъсирш кардагӣ боша радиатсия, дилшӯрӣ, понос ва баъдан вақте ки уровни облучение зиёд мешавад, гӯшт, пӯст то устухона вайрон мешавад. Баъдан кал мешава одам ва дар натиҷа мемирад. дар вақти ҳамин оператсия бо 600 лётчики дига дозаи марговари радиоактивӣ мегиранд. албатта ки ҳамаи вам мемра. Ане ки дар Википедия официально 31 нафар мурдагии одам сабт шудагиаст. Вақте ки борон мебора, то 30 километр расстоянии ҳамин атомни станция тамоми ҷангал месӯза, қоқ мешава. Ай чӣ? Вақте ки чанги радиатсия ба боло мера ба абро, борон мебора, тамоми ҷангала месӯзона. ва фикр мекунем ки дар ҳамин ҷамъи аброи радиоактивӣ тамом мешаванд. Не бародаро, 3 маротиба тамоми кураи заминаи аброи заҳрнок тов мехӯранд ва меборанд. бале албатта ки дар дигар ҷо қадар таъсири сахт мисли Чернобыл нарасон, барои чӣ ки уровни радиатсия кам мешава. ку мақсад вақте ки тид мешава, тақсим мешава ба тамоми кураи замин, кам мешава, зарариро дида намешава. Не ки фактае ки буд ҳамин кор. ане ки дар бораи Киев мо гапа гуфта наметонем, ки уҷа шамол чанги радиоактивиро мебарад. 6 рӯз баъди авария истиқоматкунандаҳои шаҳри Киев ки ҳичиро намедонистанд ва власти ки ҳамаро медонист, ҳамаро даъват мекунанд ки бароянд иди 1 мая ҷашн бигиранд, дар ҳолате ки уровни радиатсия аллакай 1000 маротиба зиёд буд. Безопасно нест баромадан, дар ҳолате ки медонӣ ки кӯчаи шаҳр ин қадар уровни радиатсия баланд дорад ва ту ӯро даъват мекунӣ. барои чӣ? шумо бародаро метавонед дар комментария бинависед, иша ман намегӯям. даҳҳо ҳазор одамо ба кӯча мебароянд ба пешвози ид не, ба пешвози марге ки дидаш намешавад. бале албатта марга дида намешавад, бо ира хай бо тамоман невидимия. ё ин ки агар намурдӣ, як умра мушкилӣ бо саломатит ва бо наслат. ва безибиш дар яке ки на танҳо дар худат ин мушкилӣ метавона рух бита, дар фарзандот, дар фарзанда фарзандаш ва ҳам хел рафтан мегирад. аз архиви миллии Украина суратое ки дар ҳамон вақт гирифтагӣ буданд, ҳамаш наметавонем ягон призрак медиздашон нобуд мешаванд. чӣ ба чӣ гуна? танҳо ҳамон суратое мемонад ки одамо худшон гирифтагӣ буданд ягонта. Ширбицкий якум секретари ширкати Украини аст ки намедонам ӯро виҷдон азоб дод ё ин ки ягон касе ёрдамаш дод, худша мекушад. ба ҳамаи хатар нигоҳ накарда ҳамин қадар вақт блокҳо кор мекарданд. яъне ки баъди ҳамин ҳодисаи шидан блокҳо кор мекарданд. барои чӣ? гап дар ин ҷае ки дигар блокҳоро манъ кардан мумкин набуд. агар ки манъ мекарданд, бо таркиши нав ба вуқӯъ меомад. покиза кори худша манъ мекунад. станция охири солҳои 2000 то 30 километр аз расстоянии ҳамин станция қариб 100 000 одам эвакуироват кардагиаст. ва бародаро диққат, ин ҷо барои зиндагӣ муносиб дида намешавад муддати 20 000 сол. танҳо баъди ҳамин қадар сол уровни радиатсия метавонад ки дар ин территорияҳо тамоман нобуд шаванд. бародаро дар дасти шумое ки ин охири якум қисм шава ё ин ки тамоман охир шава. мо дар ин бора видео накунем. агар ки бихоҳем, видео бояд просмотр бигира. просмотр гирифт, ма дигар қисм мекунам бо дар ин бора. нагирифт не. барое ки просмотр бигира чӣ кор мекунед? ҳар як одаме ки шумо тамошо мекунед, дар кадом социални сетое ки ҳастен, бояд ки видеоро поделиться кунед. тамом. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.